салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канал. дар навори имрӯзаи мо квартира ва хонаҳои заминӣ мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк монед дӯстони азиз, дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо пешравии мост. Ва касоне ки хонаи фурӯшӣ дорад, замини фурӯшӣ дорад, квартираи фурӯшӣ, рақами мо дар экран мешаванд. Бо тариқи WhatsApp равон кунед, реклама мекунем, рекламаш без сумай. ина квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ. Духонага квартира дар дуюм этаж қарор дорад. 37 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 170 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет дорад, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100% аст. хона ремонти хуб дорад, фақат даромада зиндагӣ мекунед. харидори аниқ бошад, рақамашон дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ташаккури зиёд барои дастгиритон дӯстони азиз. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, Зарафшон. духонага квартира дар 13 этаж қарор дорад. 50 метр квадрат мебошад. нархаш бошад бо маслиҳат мебошад. об свет, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100% мебошад. хона ремонти нави замонавӣ дорад. харидори аниқ бошад, рақамош дар рӯи экрананд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, 9 километр, ноҳияи Шоҳмансур. духонага квартира дар цакони этаж қарор дорад. 48 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 155 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет ҳуҷҷат дорад. хона ремонти нав дорад, фақат даромада зиндагӣ мекунед. харидори аниқ бошад, рақамаш дар рӯи экрананд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. ина квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Ёвон. якхонага квартира дар 4 этаж қарор дорад. 47 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 145 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет дорад, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100% мебошад. хона ремонти нави замонавӣ дорад ва хонаро бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад. харидори аниқ бошад, рақамашон дар рӯи экрананд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. хона дар ҷои беҳтарин қарор дорад. срочно фурӯхта мешавад. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, 10 микрорайон. якхонага квартира дар 1 этаж қарор дорад. 54 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 110 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет дорад, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100% мебошад. харидори аниқ бошад, рақамош дар рӯи экрананд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина хонаи заминӣ фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, рӯбарӯи посоли Ӯзбекистон. деҳаи Сарчашм, 11 сотиқ замин, 7 дар хона, 2 ҳоҷатхона, 2 ванна дар дохили хона мебошад ва 1 ҳоҷатхона ва ванна дар берун дорад. фурӯхта мешавад бо нархи 900 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет доимӣ ҳастак. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100% мебошад. хона ремонти нави замонавӣ дорад, фақат даромада зиндагӣ мекунед. гирди ҳавлин маҳкам мебошад. харидори аниқ бошад, рақамашон дар рӯи экрананд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. хона дар ҷои беҳтарин қарор дорад. срочно фурӯхта мешавад.